Имрӯз 14 декабр аст ва ман, Шаҳлои Гулхоҷа, бо ахбори муҳим шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Дар ибтидо нигоҳе ба сархати чанде аз хабару гузоришҳои барнома. Наздикони Каромат Шарипов мегӯянд, ӯ дар боздошт нест, балки дар ҳалқаи пайвандон сутунмуҳраашро табобат дорад. Кӯмак ба роҳи оҳан: Бонки Аврупои Таҷдид ва Рушд барои харидории қатораҳои нав ба Тоҷикистон маблағ медиҳад. Ва дар арафаи сафари президенти Қирғизистон ба Ӯзбекистон, ҳамчун ҳусни тафоҳум, Бишкек ба Тошканд иҷораи чаҳор осоишгоҳро барқарор кард. Дар муддати як сол иқдомҳое амалӣ шуданд, ки дар 25 сол набуданд. Ман ба ҳайси раиси ҷумҳури нав тасдиқ мекунам, ки ҳамаи созишномаҳо боқӣ мемонанд. Наздикони Каромат Шарипов, раҳбари ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик, ки бо қарори додгоҳ аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шуд, гуфтанд, ӯ боздошт нашудааст. Ба таъкиди наздикон, феълан Каромат Шарипов ба табобат машғул аст ва бо беҳтар шудани вазъи саломатиаш бо расонаҳо суҳбат хоҳад кард. Пайвандони Каромат Шарипов рӯзи 14 декабр дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфтанд, ки сару садои боздошти ӯ асос надорад ва ӯ ҳоло дар озодӣ ва дар ҳалқаи пайвандонаш аст. Ба қавли наздикони ӯ, Каромат Шарипов бо ҳукумат ва мақомоти Тоҷикистон ягон мушкил надорад ва барои боздошти ӯ низ дар кишвар ҳеҷ сабаб мавҷуд нест. Созмони байналмилалии Кумитаи дифоъ аз журналистон аз Тоҷикистон раҳоии Хайрулло Мирсаидов, журналисти шинохтаро, талаб кард. Ин созмон тақозо намуд, ки тамоми иттиҳомоти зидди Мирсаидов бардошта шавад. Пештар аз ин Human Rights Watch ва Кумитаи Норвежии Ҳелсинки ҳам боздошти рӯзноманигорро маҳкум кард ва ӯро охирин қурбонии таъқиби садои интиқодӣ аз ҳукумат номиданд. Хайрулло Мирсаидовро 9 рӯзи пеш дастгир карданд ва ӯ барои нақзи чаҳор моддаи Кодекси ҷиноии Тоҷикистон, аз ҷумла барангехтани кинаву адовати миллӣ, муттаҳам мешавад. Майкл Андерсон, журналист ва коргардони филмҳои мустанад, ки дар Дания аст, беш аз 20 сола бо Мирсаидов шиносоӣ дорад. Онҳо қаблан дар чанд тарҳҳои журналистӣ ҳамкорӣ карданд. Андерсон рӯзи гузашта дар як суҳбат бо ҳамкоронамон аз бахши «Настоящее время» дар бораи қазияи мазкур назар дод. Ну, вот это обвинение, это, конечно, как сказать. Агар масъала чунин ҷиддӣ намебуд, иттиҳомот нисбати Мирсаидов хандаовар аст, чунки Хайрулло 15 ё 20 сол аст дар бораи коррупсия, муносибати хуби байни инсонҳо менависад. Ман бо ӯ дар як лоиҳаи муштарак дар вилояти Уши Қирғизистон ҳамкорӣ доштам. Дар ин барнома хабарнигорон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳузур доштанд ва ҳадафи он тарғиби таҳаммулпазирӣ буд. Ҳоло мақомот ӯро дар барангехтани кинаву адовати миллӣ айбдор мекунанд, ки ин як масхара аст. Ӯ дар бораи фасодкорӣ дар Тоҷикистону Хуҷанд мегӯяду менависад. Дар идомаи суҳбат Майкл Андерсон ба суоли он ки боздошти Мирсаидов ба масъалаи фасод ва ё никоргирӣ рабт дорад, чунин гуфт: Ну, я считаю, что то и то. Ну, смотрите, пожалуйста, реально Таджикистан. Тоҷикистон кайҳо ба буҳрони молӣ гирифтор шудааст ва мақомоти кишвар маҷбуранд, ки ба ҳамин зудиҳо барои кӯмак ба Ғарб муроҷиат кунанд. Мо бояд дақиқан ба ҳукумати кишвар бирасонем, ки онҳо наметавонанд чунин рафтор кунанд. Шумо наметавонед аз мо маблағ бихоҳед ва ҳамзамон онҳоеро, ки аз вазъи кишвар ва коррупсия интиқод мекунанд, зиндонӣ кунед. Сухан дар бораи озодии баён меравад. Майкл Андерсон бо истифода аз фурсат ба раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон муроҷиат кард. Угрожает 21 год для ничего. Ба Хайрулло Мирсаидов амалан 21 соли зиндон таҳдид мекунад. Ӯ журналисти поквиҷдону ҳақгӯ аст. Президент мегӯяд, Тоҷикистон кишвари демократист ва расонаву додгоҳҳо озоданд. Пас собит кунед. Агар додгоҳҳо дар Тоҷикистон мустақил бошанд, бояд Мирсаидов фардо озод шавад. Если свободные суды действительно существуют у вас, надо выпустить Хайрулло завтра или вчера даже. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Роҳи оҳани Тоҷикистон ба ҳамин зудиҳо аз Бонки Аврупоии Таҷдид ва Рушд миллионҳо доллар дарёфт хоҳад кард. Интизор меравад, ки ин маблағ барои иваз кардани қатораҳои фарсуда сарф шавад. Абдулло Ашуров дар ин бора ҷузъиёт дорад. Бонки Аврупоии Таҷдид ва Рушд дар садад аст ба идораи роҳи оҳан дар Тоҷикистон 26 миллион доллар бидиҳад. Ин маблағ қарор аст барои харидории вагон ва локомотивҳо масраф шавад. 26 миллион долларе, ки Бонки Аврупоии Таҷдид ва Рушд бар роҳи оҳан ихтисос доданист, танҳо қисмате аз барномаи навсозии вагону локомотивҳои ин ширкати давлатӣ аст. Барномаи куллии навсозии вагону локомотивҳои роҳи оҳан 109 миллион доллар муайян шудааст. Антон Усов, раҳбари дафтари матбуоти Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд, рӯзи 14 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, дар оғози барнома бонк барои иҷрои ин тарҳ ихтисос додани 26 миллион долларро пешбинӣ кардааст. Работает с железными дорогами Таджикистана, да, по реализации. Ин маблағ барои харидории вагон ва локомотивҳои дизелӣ равона хоҳад шуд. Дар маҷмӯъ барнома навсозии 2000 вагон ва 40 локомотиви дизелиро дар бар мегирад. Аммо чун идораи роҳи оҳан давлатӣ аст, давлат ҳам бояд дар ин барнома саҳм гирад. То ҷое ман иттилоъ дорам, ҳукумати Тоҷикистон аз ҳисоби худаш аллакай 900 вагони боркашон ва 8 локомотиви дизелӣ харидааст. За собственные средства Таджикистан закупил порядка 900 грузовых вагонов и 8 дизельных локомотивов. Ин иқдоми Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар ҳолест, ки 4 сол қабл мақомоти Русия равъои қатораҳои Тоҷикистонро ба хотири кӯҳнаву фарсуда будани вагонҳо ва вазъи антисанитарӣ дар дохили он барои як муддат қатъ карда буданд. Рӯҷӯъ мекунем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Рӯзи панҷшанбе президенти Русия Владимир Путин бо рӯзноманигорони хориҷиву дохилӣ нишасти матбуотӣ доир намуд. Ин бузургтарин мулоқоти Путин бо хабарнигорон дар арафаи интихоботи президентии моҳи марти соли 2018 аст, ки ба эҳтимоли зиёд ӯро барои 6 соли дигар дар курсии раёсати Ҷумҳурии Русия нигаҳ хоҳад дошт. Дар ҷавоб ба суоли хабарнигорон Путин гуфт, ки дар интихобот ҳамчун номзади мустақил сабқат хоҳад кард. Путин, ки аз сӯи мунаққидонаш бо монеагузорӣ ба рушди демократӣ ва истифодаи аз ҳад зиёди ниҳодҳои қудратӣ муттаҳам мешавад, мегӯяд, ки Русия ба як низоми мутобиқшаванда ва сабқатпазир ниёз дорад. Нишасти президенти Русия ҳанӯз ба поён нарасидааст ва тафсилоти онро дар сомонаи Озодӣ ва канали мо дар Ютуб пайдо кунед. Раиси ҷумҳури Қирғизистон сафари нахустини хориҷиашро аз Русия шурӯъ карда, бо Узбекистон идома дод. Боздиди Сооронбой Жээнбеков аз Тошканд дирӯз шурӯъ шуд. Ӯ бо Шавкат Мирзиёев, президенти Узбекистон, мулоқот дошт ва ҷонибҳо дар бораи беҳтар кардани ҳамкориҳои ду кишвар дар бахшҳои мухталиф суҳбат карданд. Бо нишони нияти нек, Бишкек қабл аз сафари Жээнбеков ба Узбекистон иҷораи чанд истироҳатгоҳи замонавиро дар ҳудуди қаламраваш ба Тошканд барқарор кард. Қирғизистон чаҳор осоишгоҳи соҳили Исиқкулро, ки мақомот баҳори соли гузашта ба таври якҷониба хусусӣ кардаанд, ба Узбакистон бармегардонад. Ин истироҳатгоҳҳо аз замони Шӯравӣ ба Узбакистон тааллуқ доштанд, вале дар пайи сард шудани равобити ду кишвар, махсусан вақте Тошканд ба минтақаи мавҷгирҳои радио ва телевизиони Қирғизистон нерӯи низомӣ фиристод, Бишкек ҳаққи Тошкандро ба истироҳатгоҳҳо лағв кард. Он замон баҳс наздик буд ба муноқишаи мусаллаҳона анҷом ёбад. Ҳоло, дар пасманзари сафари нахустини президенти нави Қирғизистон ба Узбакистон, Бишкек ҳамчун ҳусни ният тасмим гирифт, ки осоишгоҳҳоро ба ҳамсоя баргардонад. Ҳанӯз маълум нест, ки ин масъала дар мулоқоти раҳбарони ду кишвар матраҳ мешавад ё не, вале ба ин санад нахуст вазир имзо гузошт ва яке аз кумитаҳои парлумон онро тасвиб кард. Қазияи хусусигардонии осоишгоҳҳо аз он шурӯъ шуд, ки баҳори соли 2016 Узбакистон мавзеи Унгарту дар қаламрави Қирғизистонро хоки худ эълон кард. Ҳамзамон бо ин, мақомоти Қирғизистон ба таври якҷониба чаҳор осоишгоҳро, ки дар замони Шӯравӣ аз ҳисоби Узбакистон бунёд шудаанд, ба тавозуни худ даровард. Тошканд дар ҷавоб ба додгоҳи байналмилалӣ муроҷиат кард. Тибқи маъмул, кишварҳое, ки солҳои зиёд равобити сард доштанд, қабл аз он ки муносибати хубу дӯстонаро аз сар бигиранд, нияти неки худро ба намоиш мегузоранд. Тӯли 25 сол сиёсати хориҷии кишварҳои мо ноустувор буд. Братские отношения, конечно, должны делать жест доброй воли. Мақомоти Қирғизистон мегӯянд, Тошканд бояд ин биноҳоро таъмир кунад ва ба сатҳи меҳмонхонаҳои се ё чаҳор ситорадор бирасонад. Илова бар ин, дар он ҷо бояд аксаран қирғизҳо ба кор ҷалб шаванд. Аммо дар парлумон ба иҷро шудани ин талабот бовар надоранд. Онҳо мегӯянд, ҳуҷҷат саросемавор таҳия шудааст ва нуктаҳои зиёди баҳсбарангез дорад. Эҳтимолан ҷониби Қирғизистон талош кард, ки то сафари президент Сӯронбой Жээнбеков ба Узбакистон ин санадро таҳия кунад. За четверть века не было сделано столько, которое сделано Дар муддати як сол иқдомҳое амалӣ шуданд, ки дар 25 сол набуданд. Ман ба ҳайси раиси ҷумҳури нав тасдиқ мекунам, ки ҳамаи созишномаҳо боқӣ мемонанд. Что те Принятые, достигнутые договоренности, они остаются в силе. Люди осознанно поддерживают. Мардум огоҳона сиёсати имрӯзаи Қирғизистонро ҷонибдорӣ мекунанд ва интихобот ҳам ба ҷаҳониён нишон дод, ки дар Қирғизистон қудрат ба таври мутамарказ ва демократӣ интиқол ёфт. Вот с таким цивилизационным демократическим путем. Интизор меравад, ки дар ҷараёни мулоқоти раҳбарони давлатҳо мушкилоти марзӣ ҳам баррасӣ шавад. Ӯзбекистону Қирғизистон 1000 километр марзи муштарак доранд ва 300 километри он ҳанӯз таъйин ва аломатгузорӣ нашудааст. Суҷидаи Мирзо гузориш медод ва суҳбати навбатӣ низ дар бораи Ӯзбекистон аст. Дар ин кишвар дар арафаи соли нав қимати баъзе аз маводи ғизоӣ аз 20 то 70% боло рафтааст. Ҳоло мардум маҷбуранд, ки хароҷот барои баъзе аз масоили муҳим, аз ҷумла сиҳатӣ ва таҳсили фарзандонро камтар кунанд. Тоҳири Сафар аз Сироҷиддини Ислом, шӯраи бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ, сабабҳои парвози нархҳо дар ин кишварро пурсид. Хуб, мо хабарнигорони бахши ӯзбекӣ бо респондентони гуногун аз манотиқи гуногуни Ӯзбекистон суҳбат доштанд ва фаҳмидем, ки масалан қимати гӯшт, биринҷ, орд, равған хеле боло рафта. Барои мисол мебиёрам, гӯшт 4 доллар шуда, биринҷ 60 цент ва биринҷи масалан девзира то 2 доллар бардошт шудааст, равған 1 доллар 20 цент шудааст. Албатта сабабош гуногун аст. Аввалин сабаби умдаш ин аст, ки наздик омадани соли нав ё чизи дигар? Албатта инам ҳаст, вале дар маҷмӯъ ҳар сол пеш аз соли нав дар Ӯзбекистон маошҳои кормандони давлатӣ, муаллимон, шифокорон боло меравад. Имсол 15% боло рафт. Ҳамзамон ҳукумати Ӯзбекистон имсол ивази асъорро, яъне долларро боз кард ва пас аз он нархи доллар нисбат ба курси давлатӣ хеле боло рафт. Масалан имрӯз тақрибан 9000 сум 1 доллар мебошад, ки ин албатта ба даромади қишри оддӣ, гӯем ки кормандони давлатӣ, хеле таъсири салбии худашро гузоштааст. Ва худи мардуми оддӣ дар суҳбат бо ҳамкорони шумо, бо худи шумо чӣ гуфтанд дар бораи ин болоравии қиматҳо? Ҳар вақте ки мардум маошшон зиёд мешавад, аз ин хушҳол намешаванд, чун мегӯянд, ки ҳамзамон бо боло рафтани маошҳо нархҳо низ боло меравад. Таъсири як ҳамзамона дорад, ки ин албатта ба ҷеби ҳар як корманди давлатӣ таъсири салбии худашро мегузорад ва онҳо маҷбуранд масалан ғазоҳои асосиро ҳамчун равған, биринҷро камтар истеъмол кунанд, гӯштро камтар истеъмол кунанд ва хуб хараҷотҳои барои фарзандонашонро низ ино маҷбур мешаванд камтар кунанд. Ва тавре медонем, дар Ӯзбекистон мисли Тоҷикистон мардум асосан маҳсулоти нонӣ ва нон истеъмол мекунанд. Орд масалан чанд пул шудааст дар ин як моҳи ахир? Ордро дар Ӯзбекистон аз Қазоқистон мебиёранд. Орди Қазоқистон 150 000 сум шудааст, ки ин тақрибан 17 доллар аст ва агар муқоиса кунем, даромади масалан миёнаи кормандони давлатӣ тақрибан 200 доллар бошад, ҳамагӣ ба 10 ҷувол орд маошҳо мерасад, ки ин албатта ба як хонаводаи калон кам аст, чун хароҷотҳои дигарро низ онҳо доранд. Ва ҳоло бароятон гурдофариди тоҷикро муаррифӣ мекунем, ки дар Тоҷикистон ба вазнбардориву бадансозӣ машғул аст. Умедаи 23сола сарфи назар аз танқиди муҳофизакорон пешаи худро идома медиҳад ва дар пайи ба даст овардани беҳтарин нишондод дар ин нави варзиш мебошад. Мегӯянд, ки бар як мард 40 ҳунар кам аст. Ман ҳаминро гуфтаниям, ки ба занам кам аст. Мақсад, занам метавонад, ки баробарди мардҳо вазнбардор шаванд, гӯштингир шаванд. Маҳорати вазнбардорӣ ва ҷараёни тамрини Умедаро шумо метавонед дар шакли гузориши муфассал дар вебсайти мо cw.ozodi.org ва ҳам Озоди Видео Ютуб тамошо кунед. Инҷо барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Агар майли хондан ва ё дидани хабарҳои видеои бештарро доред, тавре гуфтем, сомонаи озодӣ.орг, саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Одноклассник ва ҳам канали Озодӣ Видео дар хизмати шумост. Ташаккур ва худо нигаҳдор.